мувофиқи маълумоти ташкилоти тандурустии умумии ҷаҳонӣ ҳар сол дар ҷаҳон аз истифодаи нӯшокиҳои спиртӣ ва намудҳои гуногуни он зиёда аз 3,3 миллион нафар вафот мекунанд. Ин нишондиҳанда ба он баробар аст ки 20% вафоткунандагонро дар ҷаҳон истифодабарандагони нӯшокиҳои спиртӣ ташкил мекунад. Сабаби вафоти 28% истифодабарандагони нӯшокиҳои спиртӣ ин садамаҳои нақлиётӣ, 21% онҳо бошад вайрон шудани фаъолияти узвҳои ҳозима ва 19% онҳо касалиҳои дил ва дигар бемориҳои сироятӣ, бемориҳои онкологӣ ва равонӣ ба ҳисоб меравад. инсон метавонад бе истеъмоли машруботҳои спиртӣ як шуғли дӯстдошта дошта бошад, чунки шуғли дӯстдоштаи инсон ба инсон ҳаловат мебахшад. албатта ин варзиши бадан ҳаст. мо бисёр вақт мебинем ки варзиши бадан сабаби он мешавад ки инсонҳо аз машқ мекарда, аз он ки қувваи ҷисмонии онҳо зиёд мешавад, аз ин ҳаловат мебаранд ва қувваи ҷисмонӣ ин яке аз гӯем ки сармояҳои инсон аст. чиз дигар албатта ин китобхоне ҳаст. оилаи хуб доштан, дӯстони нағз доштан ки бо мо суҳбату вақти худро нағд гузарондан аст ва он чизе ки мо пешниҳод мекунем ин машқҳои равонӣ ҳастанд. машқҳои равоние ки инсон метавонад ҳам дороҳои ҳосилшудае ки дар майнаи сар барои ҳаловату барои кайфияту барои гӯем ки зиндагии хуби инсон аст онҳоро нигаҳ дорад ва ҳам метавонад ки ҷисмро дар як ҳолати мӯътадили саломатӣ нигаҳ дорад. албатта ҳама чиз меҳнат талаб мекунад. инсон бисёр вақт роҳҳои наздик ва сабукро меҷӯяд. аз он ҷумла яке аз роҳҳое ки бисёр вақт одамон фиреб мехӯранд ин албатта истеъмоли машруботҳои спиртӣ аст. дар инсон вақте ки қувва меояд, вақташ хуш мешавад, фикрҳош некбинӣ мешаванд, дунёи воқеӣ дар назари ӯ дигар мешавад ва бисёр корҳое ки дар равиши зиндагӣ мешаванд барои ӯ осон менамоянд. тадқиқотҳои олимони соҳаи тиб ба он хулосаанд ки машруботҳои спиртӣ иммунитети инсонро суст мекунанд. яке аз сабабҳои он ки масалан машруботҳои спиртӣ истифода мебаранд ва баъзе бемориҳо ба онҳо намешавад, ин сабаби он аст ки машруботҳои спиртӣ мубодилаи моддаҳоро дар сиришти инсон метезонанд ва умри инсонро кӯтоҳ кардан метавонанд. яъне ман дар назар дорам аз меъёр зиёд истифода бурданро. ва имрӯз мо метавонем бигӯем ки вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои табобати касоне ки бемории алкоголизм доранд чораҳои зарури андешидааст. мутахассисони ин соҳа бисёр нағз кор мекунанд ва хоҳиши инсон агар бошад, касе ки аз ин мушкилот мехоҳад раҳӣ ёбад, пурра бо он ки 4 зинаро гузаштан. яке зинае ки хунро тоза кардан аст аз маҳлулияки алкогол, дуюм ин узувҳои осебдидаро табобат кардан аст, савум ин равонашро, эҳсосашро тавонбахшӣ кардан аст ва чаҳорум боз ба кори пешина ба зиндагии ӯро баргардондан аст ки инро тавонбахшии иҷтимоӣ мегӯянд. имрӯз дар тоҷикистон ин чиз имкон дорад, фақат хоҳиши мардум лозим аст. аз ҳад зиёд истифода бурдани нӯшокиҳои спиртиро табиб-нарколог ҷобиров алиҷон чунин шарҳ медиҳад. خود بیماری مایزدگی یعنی شخص غیر از یعنی وابستگی جسمانی روحی میتونین با دیگر بیماری سوماتیکی یعنی با مانند مثل بیماری دیل، بیماری جگر، بیماری گرده و بیماری معاینه سر آورده میرسوند. یعنی در تیپ این با مانند بیماری استیاتوز جگری که از حد زیاد گپاتوز گفتم یعنی با دیگر термин мо вай мекунем, истифода мебарем. Кардиомиопатия ё алкоголӣ меганам хел аст. Ва инчунин яъне бемории энсефалопатияи алкоголӣ. Ҳамин бемориҳо ба яъне аз натиҷаи истеъмоли машруботи спиртӣ сар мезананд.
طبق سرچشمه‌های سنجیده شده نوشیدن ممکن است، اما هر شخص باید اندازه را نگاه دارد. این اندازه در اساس تحلیل‌های عمری برای مردان و زنان در علیحدگی نشان داده می شود. طبق آن اندازه مقرر گردیده در دوام یک هفته برای مردان نه زیاده از 168 گرم سپریت تازه و برای زنان تا 112 گرم توصیه داده می شود. در مورد نوشیدن آبی جو یا پیوه نیز هر شخص باید داند که آبی جو نیز به نوشاک‌های اسپرتی داخل می شود. مثلا نوشیدن 2 لیتر آبی جو الکی زیاد می باشد. باقی قضاوت از شماست.